ҳамкориҳо дар соҳаи саноату бахши кишоварзӣ. Касое ки мигратсиони картаи гос сиққати рафтагиен ба чай ма бедокумент надошт. Хирсан монкарди саломат бошед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. Агар ягон нафари шумо бихоҳед фаҳмидан ки аз Россия запрети шумо кушода шидагӣ ҳаст ё ин ки не, номери WhatsApp мебирояд, бинависен, тафтиши депортатсия мекунанд. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо ҳамтои худ аз Русия Михаил Мишустин дидору гуфтушунид карда, зимни мулоқот масъалаи муҳими рӯзмарраи ҳамкориҳои дуҷонибаи тиҷоративу иқтисодӣ, робитаҳо дар соҳаи сармоягузорӣ ва фарҳангу муҳоҷират баррасӣ карда мешавад. Тавре ки хабаргузории ТАСС иттилоот медиҳад, вохӯрӣ рӯзи 25 апрел, яъне имрӯз дар Москав баргузор мешавад. Сарвазири ду кишвар вохӯрӣ баргузор мекунанд ва дар ин нишасти матбуотӣ бисёр масъалаҳоро баррасӣ мекунанд. Яке аз масъалаҳои муҳим ки ба муҳоҷирон дахл дорад, баррасӣ карда мешавад. Зимни гуфтушунид ба масъалаҳои амалсозии лоиҳаи бузурги муштараки сармоягузорӣ, ҳамкориҳо дар соҳаи саноату бахши кишоварзӣ, маориф ва фарҳанг таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. Робитаи Русия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон бо усулҳои шарикӣ ва ифтихорчии стратегӣ асос ёфтааст. Рушди ҳамкории ҳамаҷонибаи муҳоҷират мутақобилӣ баррасӣ карда мешавад. Ҳар як мушкилиҳое ки роҳандозӣ мегарданд, дар ин бора гуфтушунидҳо баргузор мегардад. Яъне ҳар як мушкилиҳое ки ба муҳоҷирон имрӯзҳо рӯбарӯ мешаванд ва ба муҳоҷирон сар мезананд, дар ин масъалаҳоро суханронӣ мекунанд ва боз худо хоҳад ягон беҳбудӣ мешавад. Интизор бошед, видеоҳои моро пайгирӣ кунед дар ин масъала, информатсияҳои нава бохабар мешавед. Комментарияҳои шуморо мехонем камтар, бо диққат гӯш кунед. нафароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва ба шумо духтури дандон лозим бошад, пас ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Барои сафед кардани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. Тахфиф карда мешавад. Бародарони тоҷики мо дар хизмати шумо мебошанд. Як нафари дигар нависонда: салом Сорбон. Саволҳои такрорӣ бисёр метиҳанд. Вора мехонӣ. Мо важни як чиро ба умед мепурсем. Саволмон беҷавоб монд. Писарам 1 моҳ пас 18 сола мешавад. Гости рафтагиай. Барои патент кардан граница бояд бигзарад. Илтимос ҷавоб тен. Ҳамчун модар дуои хуб мекунам. Зиндаву сарбаланд бошен модарои азиз, ки дар ҳаққи мо суханҳои хуб мегӯед ва касое ки мигратсиони картаи гос сиққати рафтагиен, шумо патент кардан наметонед. Бояд ҳатман граница бигзаред ва аз сари нав мигратсиони картаи работа бигиред. Ятим нависондай: ҳамин документҳо то сентябра продлит шид, брат. Яъне ки касое дар чорни спискаи Россия буданд, то рӯзи 30 муҳлат доштанд. Видеои гузаштаи мо дар бораи продлени ҳамин муҳлат буд, бародари азиз. Мунис нависондай: дар бораи аблава гап зан, акай Сорбон чанд фоиз пур кардааст. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир тибқи маълумоти вазорати мудофиа 80% дар бар мегирад. Раҳимов нависондай: худованд баракат бута, бачаи ма бедокумент надошт. Хирсан монкарди саломат бошед. Документ надоштагиҳо мисол ба умед нашавед ки шуморо бедокумент ҳечи намегӯянд. Ҳамин муҳлате ки барои шумо додагиянд, то ҳамун муҳлата бояд документҳои худтона 100% бикунед. Ильяс нависондай: амнистияи запретҳоро интизорем. Ягон гапат интереси нестай. Бегуноҳ запрет задиянд. ҳамун чизеро ки интизори ҳамун видео ки биромад, ба ҳамун видеоро тамошо кардем. Тоиров нависондай: салому алейкум мародар. Ман соли 2018 депортатсия шудам. Штрафа наспоридам. ҳоло кушода шудам. Метавонам рафта Россия? Бале, метавонед рафта. Лекин ҳамин наспоридани штрафтон бо сабаб шуда метавонад ки номи шуморо дар чорни списка ворид кунад. Ба ҳамин хотир ӯ ҷаримаро пардохт бикунед. ин барои фоидаи худтон мебошад. Ашурова нависондай: ассалому алейкум акаҷон. Ман метавонам ки дар ҳамин Москва фарзанд кунам ба хотири ҳамин кӯдак. Метавонам мара ба хотири фарзандам паспорти гражданство битам. Паспорти российский гирифтан ба касое мешавад дуда. Ба касои материнский капитал инчунин медиҳанд ки дар ҳамунҷа шумо доимӣ зиндагӣ мекунед. Агар шумо барои фарзанда ба дунё овардан ҳамунҷа рафта бошед ва таваллуд кунед бубуред, не, мутаассифона шумо наметавонед ки материнский капитал бигиред ё ба воситаи фарзанди худтон гражданство бигиред. ин тағйиротҳо дар соли гузашта моҳи декабр шудагӣ буд. ҳамин хеле принсипҳои наве ки
бояд дар онҷа доимӣ зиндагӣ кунед. баъд метавонед ба воситаи фарзанд материалистик капитал бигирен ё ки паспорти российский бигирен. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.